салом алейкум дӯстони азиз тамошобинони иззатманд. мо оғоз кардем нашри навбатии барномаи Wow Show-ро. имрӯз мо тасмим гирифтем ки Wow Show челленҷро маҳз дар ҳамин студия ба навор гирем. ва тамошобинони азиз, ба шумо мо як маслиҳати ҷолиберо медиҳем ки пеш аз оне ки ҳамин видеои моро мебинед, ҳатман ба канали мо обуна шавед, лайк гузоред ва инчунин хубтар мешуд ки шумо як чой аст ё қаҳва аст, онро дам кунед. Он фикру андешҳое ки дар саратон ҳаст, проблему ҳаст, биёед як су гузоред ва ана ҳамин видеои моро тамошо намуда лаззат баред. ва ман ба шумо гуфтани онро дорам ки Wow Show челленҷро мо кушода гуфта эълон менамоем. бори дигар салом мегӯем ба ҳар якое ки шумоён. инҷо меҳмони Wow Show челленҷи мо ду нафар ҷавони муваффақ, яке Шарифҷон ва дигаре Муҳаммад аст. хушомадедтон. хуб, пеш аз оне ки мо шуморо бо ана ҳамин тамошобинон ошно созем, хубтар мешуд аз забони худатон мегуфтед ки номатон чи аст, донишҷӯи курси чандум ё ки дар ягон ҷо кор мекунед? ман Шарифҷон, донишҷӯи курси дуюм дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон таҳсил мекунед. хеле хуб. Шарифҷон дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон таҳсил мекунанд. дар ягон ҷо кор мекунед шумо? дар ширкати Ливо кор мекунам. дар ширкати Ливо. Инчунин шумо дар хато накунам дар як лоиҳаи ҳаҷвии феномен аъзо ҳастед. ғайр аз ин, тамошобинони азиз, агар шумо Шарифҷонро дида бошед, шинохта бошед, инчунин Шарифҷон иштирокчӣ ва роҳбари гурӯҳи ҳаҷвдилон мегӯянд, яъне кевеншик дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ҳастанд. хушомадед Шарифҷон дӯсти азиз. ва Муҳаммад, шумо мегуфтед ки дар куҷо кор ё таҳсил мекунед? ман Муҳаммад, менеҷери ширкати Ливо ТГУ мехонам. хеле хуб. Муҳаммад, шумо новобаста аз сину солатон аллакай шумо як менеҷер ҳастед. хеле хуб. ва ман ба ана ҳамин ҷавонон айни ҳол рӯ меорам, назар мекунам, мегӯям ки новобаста ин ду нафар меҳмони мо аз сину солашон, яке роҳбари менеҷеронӣ яке аз ширкатҳои Ливо ҳастанд ва Шарифҷон бошад аъзои лоиҳаи ҳаҷвии феномен, инчунин роҳбари гурӯҳи хуштилон дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон. хушомадед ба барнома. бози бори дигар, анакнун ман пеш аз оғози ана ҳамин челленҷи якум мехостам баҳри шумо ду саволи ҷолибро пешниҳод кунам. саволи аввалини мо ин аст, бинандагони азиз. хуб, имрӯзҳо ҷавонон ба фикри шумо фаъол ҳастанд дар ҷомеа? масалан, аз ҷиҳати тарбия ё аз ҷиҳати навоварӣ ё илмомӯзӣ, ё ин ки баръакс ҷавонони имрӯза авбош ҳастанд, беилм ҳастанд, чӣ гуна ҳастанд ба назари шумо? ба назари ман ҷавонҳои мо, яъне ревесникҳои ман воспитанный, уже образованный, цивилизованный шуда истоданд. аммо ягон авбош ё ягон хеле ваҳое чӣ хеле гӯям гуфтаги шумое ман хеле ваҳои дидагим нехислатҳои дар ҷавонҳо. ба фикри шумо чӣ, Шарифҷон? ба фикри манам ҳозире ҷавонҳо хеле рушд карда истодаанд, асосан дар ҷодаи санъат ҳам, дар донишгоҳи мо ҳам низ мебинам хеле ҷавонҳо дар варзиш олимпиадаҳо иштирок мекунанд, яъне муваффақ ҳастанд, фаъол ҳастанд. хуб, ба фикри шумо имрӯз миёни ҷавонон кадом намуди касб ё соҳа, яъне ихтисос намоёнтар асту ҷавонон майл карда истоданд? сфери IT, яъне IT, ин программист, умуман он барномасозон метавад. барои чӣ ба фикри шумо? барои он ки чӣ қадар ки технология пешрафта истодааст, ҳамун соҳава естественно кадр лозим. яъне анакнун бе компютерҳо, бе технология аллакай мо ҳаёти худро тасаввур карда наметавонем. наметавонем. хеле хуб. тамошобинони иззатманд, мо аллакай фикри ин ду нафарро ҳамчун ҷавони муваффақ гирифтем ва албатта дӯстони азиз, боз як бори дигар мегӯям ки ин ду нафар новобаста аз сину сол аллакай ҷавони фаъолу муваффақ ҳастанд. шумо низ бинандагони мо муваффақ бошед, дар ҷодаи худ, умуман дар ҳаёт мустаҳкаму устувор бошед. анакнун рӯ меорем ба шумо. мо оғоз мекунем челленҷи якуми мо. челленҷи якуми мо, бинандагони азиз, ном дорад. кӯшиш кун, наханд. инак оғоз мекунем.
тамошобинони азиз мо инак оғоз кардем челленҷи якум кӯшиш кун ки наханд. Анакнун ман рӯ меорам ба Шарифҷон ва Муҳаммадҷон ва мефаҳмам ки албатта қоидаи бозӣ чӣ гуна аст ва ман айни ҳол мефаҳмонам. Хуб Шарифҷон, Муҳаммад, мо челленҷи якуминро оғоз кардем. Шумо кӯшиш мекунед нахандед. Мо ба шумо як навор мегузорем ки он 1 дақиқа идома дорад. Агар дар навор ман назар мекунам ё шумо агар бихандед якумин шуда, инҷо ман саволҳоро омода кардам. Яъне савол нест, ин як приказ мегӯянд. Агар шумо хандидед, аз инҷо якташро ё худатон интихоб мекунед ё ман интихоб мекунам ба шумо медиҳам. Яъне шумо дар ҳамин ҷо кадом приказ бошад, яъне шумо иҷро мекунед, фармон. Агар шумо нахандед дар давоми 1 дақиқа, баъдан яке аз онҳоро ё ман интихоб мекунам ё шумо ба ман медиҳед ва дар он ҷо чӣ фармоне ҳаст, ман иҷро мекунам. Агар шумо омода бошед, тамошобинони азиз, агар шумо омода бошед, ин навбат мо наворҳоро баҳри ин ду нафар мегузорем ва ман бо диққат ин ду нафарро яъне пайгирӣ мекунам. Агар яке аз онҳо хандид, наворро стоп яъне медорем ва оғоз мекунем ки ягон фармон диҳем. Рафтем дӯстон. Хуб. Тамошобинони азиз, ва инҷо ҳар ду хандидан, лекин мувофиқи қонуни қоидаи бозӣ якум Муҳаммад хандидан. Ва чӣ кор мекунем? Мана дар шоҳиди шумо инҷо ман яъне шумо худатон интихоб мекунед. Хуб, аз инҷо якта интихоб кунед ва ба дасти ман диҳед. шеър мехонед. Хуб, бинандагони азиз, чуноне ки дар инҷо мебинед, яъне чунин аст фармон: нашр дар шабакаи иҷтимоӣ бо матн ва сурати коғази ҳоҷатхона, яъне туалетная бумага. Хуб, шумо айни ҳол мо дар дастатон, яъне ба дастатон як туалетная бумага медиҳем ва шумо дар шабакаи иҷтимоӣ ё Facebook ё Instagram онро сурат мегиред ва мегӯед ки девушкамба зодрӯзашба падарка кунам чихе. Яъне ба дӯст доштаам ана ҳаминро ба рӯзи зодрӯзаш табрик кунам, мешавадми ё не? ин аввал видеоам хандовартар шуд. Хуб, ин албатта шарт аст ва шумо бояд иҷро кунед. Хуб, малас. Хеле хуб. Ва инҷо мо хоҳиш кардем аз иштирокчиамон, яъне ёрдамчи мо баровардан. Айни ҳол телефони мобилии худро ба даст мегиред. Тамошобинони азиз, айни ҳол Муҳаммад ана ҳамин коғази ҳоҷатхона, яъне туалетная бумагаро албатта сурат гирифта истоданд ва дар давоми якчанд лаҳза дар шабакаи иҷтимоиашон мегузоранд ва ҳатман мо скриншот, яъне скриншоти ана ҳамин нашри онро дар видео мегузорем. Хуб, тамошобинони азиз, аллакай Муҳаммад ана ҳамин коғази ҳоҷатхонаро сурат гирифтанд, аллакай дар шабакаи иҷтимоии худ нашр карда истоданд. Тамошобинони азиз, шумо айни ҳол гувоҳи он мегардед. Марамад Муҳаммад нишон медодед? Хеле хуб. Ман гумон мекунам ки боз шумо зирактар мегардед, ҳушёртар мегардед. Инак раунди дуюм. Ҳозир мо боз ба шумо чунин видеоҳоро мегузорем. Кӯшиш кунед ки нахандед. Агар шумо тавонистед давоми 1 дақиқа нахандед, ана ҳамин ман иҷро мекунам. Ана ҳамин шартҳоро ман иҷро мекунам. Хуб, омода ҳастед? Агар омода бошед, рафтем. Тамошобинони азиз, инҷо Шарифҷон хандиданд, яъне гумон мекунам хандаи худро дошта натониста, ҳатто 3 сония ҳам нашуд. Ва ҳамин тавр, яъне шумо то ба охир надидед. Хуб, Шарифҷон, ман интихоб кунам ё шумо интихоб мекунед? Не, гирид. Хуб, дар ин ҷо буравам дӯст дошта ё ҳамсар доред? Не. Ҳоло не. Шояд ягон дӯст дошта доред? Ҳа, дорам. Ман ҳамсар надорам. Ман муроҷиат мекунам ба
хиёнати Шарифҷон. Хуб, дар ин ҷо навишта шудааст ки Шарифҷон бояд ба Нигина Амонқулова изҳори ишқу муҳаббат кунад. Шарифҷон, ҳозир шумо ба камера нигоҳ мекунанд. Шарифҷон ба камера нигоҳ мекунанд ва ҳатман мегӯянд ки Нигина Амонқулова, ман дер боз шуморо дӯст медорам. Ман умуман изҳори ишқу муҳаббат мекунам. Ман хона мерам гуфтаги. Яъне шумо ба хона рафта ваъда дода будед. Аммо ин як шанси хуб аст ки шумо изҳори ишқу муҳаббатро ба бонуи ҳунар агар иҷро накунад чи? Агар иҷро накунад ҷазош боз яктаи дигар мегирам. Хуб чикор мекунед? Ба Нигина Амонқулова изҳори ишқу муҳаббат ё ки аз ин варақҳои зебо боз дигарашро мегирам. Дигарашро мегиред. Хуб, тамошобинони азиз, Шарифҷон дигарашро интихоб карданд. Марама ё ҳамунаш беҳтар. шумо кӯдакиятонро дар ёд доред? Чанд солагиятонро? Чӣ хел чанд солаг? Не, умуман шумо кӯдакиятонро дар ёд доред? Шарифҷонро мо кӯдак мекунем. Хуб, ман инҷо муроҷиат мекунам ба ёрдамчии мо ки ба назди Шарифҷон як то, яъне соска мегӯем, янами соскаро биёранд ва ман инҷо вақтро чен мекунам. Тамошобинони азиз, давоми 10 сония Шарифҷон кӯдакиашонро ба ёд оварда каме гиря мекунанд ё каме возврат кида намекунанд. Мутаассифона оварданд. Бинандагони азиз, мо ба Шарифҷон имконияти хуб медиҳем ки кӯдакиашонро, ҷавонӣ як су кӯдакиашонро бармегардонем. Ҳоло кӯдакиашон нарафтааст. Хуб, тамошо кунед, 10 сония ман вақтро яъне инҷо оғоз мекунам. 1, 2, 3. Окей. Хуб, ташаккур. Телефонро боз кунам. Хуб, раҳмат. Шуд вақти шумо, яъне 10 сония шуд. Ташаккур мегӯем. Ва бинандагони азиз, ман гумон мекунам ба шумо хеле писанд омад. Шартҳои аҷоиб аст. ҳоло дар пеш боз як бениҳоят шартҳои ҷолиб аст ки ба шумо писанд меояд. Хуб, ташаккур мегӯем, ба шумо ташаккурҳои зиёд мегӯем. Анакнун челленҷи дуюмро мо оғоз мекунем. Шумо омода ҳастед? Бинандагони азиз, челленҷи дуюмро мо оғоз мекунем. Тамошобинони азиз, инак челленҷи дуюмро мо оғоз мекунем. Шарти челленҷ Шарифҷон чунин аст. Як маротиба Шарифҷонро даъват мекунем, яъне бо навбат боз як маротиба Муҳаммадро. Мо дар ин қутие ки дида истодед, тамошобинони азиз, мо як предмет, як ашё, умуман ягон чизро мегузорем. Лекин гуфтамонам, дар ин ҷо як чизи зинда ҳам ҳаст. Агар ин нафар ёфтед, агар шумо ёфтед, ҳатман он фармонҳое ки буданд ман иҷро мекунам. Агар боз ин нафар наёфтанд, албатта ана ҳамун фармонро худ иҷро мекунам. Агар ёфтанд, ман иҷро мекунам. Шумо омода ҳастед? Тайёр. Агар шумо омода бошед, инҷо мо аз ёрдамчиамон хоҳиш мекунем ки як предметро бароранд ва ба ин дохили қутӣ гузоранд ва Шарифҷон албатта дастонашонро дохил карда ана ҳамун предметро меёбанд. Хуб, тамошобинони азиз, бояд мо як чизро зикр кунем ки ҳамагӣ барои дарёфтани ана ҳамин предмет дохили ин қутӣ 20 сонияро дар бар мегирад. Агар шумо омода бошед, оғоз мекунем. Рафтем. Хуб, Шарифҷон, шумо омода ҳастед? Анакнун мегардед, ба назди қутӣ меоед, саратонро каме боло мебардоред, дастонатонро, яъне дохили анами қутӣ мекунед. Хуб, дастонро гузоред. Шуд сар кунам? Бале, шумо сар кунед. Хуб, истед, дастонатонро дохил кардед? Ман вақтро сар метиҳам. Яъне тамошобинони азиз, 20 сония. 1, 2, 3. Хуб. Қутӣ яко? Не, дохили қутӣ, дуруст. Қутӣ, дохили қутӣ чи аст? Намебинем, сарро боло мебардорем. Чой хушк. Чой хушк. Чой хушк. Шояд лӯбиё бошад? Не, чой хушк, точно ин. Шояд ягон Шариф. Не, иси дако. Ин Ролтон. Точно. Ман студентку. Вақти шумо ба охир расид, анакнун фикри ҷанбастии шумо чи аст? Ролтон яко. дохили қутӣ ролтон мегӯянд. ҷавоби шумо нодуруст аст. Дар дохили қутӣ чой буд.
خب من عین حال میگیرم و در اینجا بینید چای هست، چای خشک، لیکن برایتان مانند بود. тамошобинони азиз ман барои чӣ фикри инҳоро ба дигар ҷо бурдам, зеро қонуни бозӣ чунин аст, яъне ин нафар метавонанд ки фикри худро дигар кунанд ё ки фикри худро биёранд, ҳатто баъзан вақт ман кӯмак мекунам. фармони навбатӣ чунин аст: шарифҷон айни ҳол телефони мобилии худро мегиранд ва ба яке аз ширкатҳои таксӣ занг мезананд, мегӯянд ки аз мағозаи Комрон 4 метр матои кремплен, яъне 4 метр матои кремплен ба ман оред. омода ҳастед шумо? тайёр. хуб, телефони мобилии худро мегиред айни ҳол, ба яке аз ширкатҳои мобилӣ, ба яке аз ширкатҳои аниқтараш таксӣ, яъне занг мезананд, мегӯянд ки аз мағозаи Комрон, аз мағозаи Комрони либосҳои сару либоси мардона ба ман 4 метр матои кремплен харида оред. нархаш чанд пул мешавад? хуб, занг мезанем ба яке аз ширкатҳо, фарқ надорад кадом ширкат аст, шумо занг мезанед. Я ба ҳамту кушитон након. Абор телефонамда флаш нест, наметунам. Ани маки телефон сине? Алло, салом алейкум ако. ма якта покупкаи доставка заказ мекардагӣ аз мағозаи Комрон. аз Комрон мағозаи куҷо? бале, Исмоили Сомонӣ, мағозаи Комрон. 12 доми 18. нархари то чанд сомоне? Ако 4 метр матои кремплен ҳайку? нархари чанд соме тақрибан? ма вай намедонам нархш охе. Ое. نباشد میرفتم خودم. خب شد چی گفتید؟ 4 متر کریمپلین متا. خودت دخترم نکن. متر چی گفتید؟ کریمپلین اکو. کریمپلین؟ کریمپلین. خوب شد در فرمایش 15 سومونه قبول کنم؟ همونجا تو اونجا 15 سومونه. بله میتونم. کریمپلین چند پول اکو؟ ما فهمیدن نمیتونه. خب تو تلفن که انیخ کنید اکو سراغ ضرور ده. خب انیخ شما فرمایش انیخ قبول. نه ما فرمایش میتونم شما نرخش فهمید و اکو هم تو. خب شد نرخش 15 سومونه. نه نرخی متریال فهمید یا با اکو. خب قسمت رسوم نداره میجای چه بهتره؟ شد اکو ما خودم تلفن کده میفهم سون شما میگم با. داماد. шарифҷон ташаккур мегӯем. тамошобинони азиз, рости ман худамро низ дошта натунистам. матои кремплен гуфтан. оё оиди мато шумо хабар доред? яъне кремплен. хуб, шарифҷон ташаккур мегӯем. анакнун шумо менишинед, муҳаммадро даъват мекунем ва боз як предметро мо хоҳиш мекунем ки ёранд. тамошобинони азиз, агар ба шумо писанд омада бошад, ҳатман видеоро стоп кунед, лайк нагузошта бошед, ҳатман лайк гузоред ва албатта нашри худро зери ан ҳамин навор гузоред ва барномаи мо идома дорад. муҳаммад, шумо омода ҳастед? бале. хуб, ман оҳиста мебинам. оҳо, омода? хуб, дасти худро дохил мекунед ва мегӯед ки дар ан ҳамин дохили қутӣ чи аст. вақти шумо албатта рафта истодааст, инҷо ман дида истодам. хеле хуб. ба назари шумо чӣ ҳастем? чизи хӯрданӣ аст? ин сузма. сузма? аҳа. хуб, хубтар фикр кунед. хей, сузма. не, дастҳоратонро намегиред? хуб. охирин фикри шумо? сметана вай не. вақти шумо сузма. хуб, дастони худро мегиред, хоҳиш мекунед салфетка, яъне сачохи намро биёрам. инҷо тамошобинони азиз, мана чуноне ки мебинед, дар инҷо албатта мо хамираи дандоншӯиро дохили қутӣ карда будем. хуб, муҳаммад айни ҳол ба шумо салфетка меёранд, дастони худро тоза мекунед ва ба назари шумо боз ба чиҳо монанд буд? ба назари шумо ман сразу мегирам чизи хӯрданӣ ку сузмаи мондагӣ хе зер кеде штоб
охоти ягон вайки мекори ку ошпош яъне шумо ҷанда сӯзма кида ман вообще ту бинам гуфтам як дастам иште нашуд не нашуд бинам хуб тамошобинони азиз агар ба шумо писанд омада истода бошад ҳатман зери навор лайкҳоро гузоред ва барномаи мо ҳоло идома дорад баъд ба муҳаммад якто хуб фармонро инҷо мегирам ман худам мегирам яъне худатон интихоб мекунед бале хеле хуб муҳаммад инҷо интихоб мекунад хуб салфеткаро ҳоло мегузорем зеро дар пеш як сюрпризи хеле ҷолиб аст хуб интихоб кунед муҳаммад зери садои шашмақом як рақс мекунед хуб тасаввур кунед шашмақом рафта истодааст тасаввур кунед чӣ гуна рақс мекунанд 3 сония шояд ё ягон як ключавой ягон образи шашмақом ки рақс мекунад чӣ гуна аст масалан минимализм масалан чӣ гуна рақс мекунад секунд чанд секунд ҳозир шояд 5 секунд бошад 5 секунда ман хуб ман 5 секунд мегузорам ва шумо хуб вақти шумо рафт ҳамин хеле сумна тамошобинони азиз шашмақоми навро яъне рақс дар шашмақоми навро ино тайёр карданд хеле хуб муҳаммад ба шумо ташаккур мегӯем айни ҳол тамошобинони азиз шарифҷонро боз даъват мекунем хуб агар шарифҷон хаста нашудед не агар шарифҷон ҳоло ана ҳамин предметро ёфтанд ман ана ҳамин приказ яъне фармонҳоро иҷро мекунам хуб шарифҷонро хоҳиш мекунем ба қафо нигаранд айни ҳол хоб астанд хоб аст ором хуб явош тамошобинони азиз каме агар бо лаҳҷа гӯем каме рамид ҷонвар хуб шарифҷон шумо омода ҳастед хуб як бор мегардед хуб фақат кӯшиш кунед ки ҳамин газида намонад ман ҳоли гуфтам хонуб рафтам накора хуб эҳтиёт шавед лекин дар хонадони ҳама ҳаст тамошобинони азиз дар хонадони шумо ҳам ҳамин чиз аст бисёр ором аст лекин хуб хоҳиш мекунем вақти шумо рафт 20 сония шумо вақт доред 1 2 3 бедор ми бедор чӣ бошад ба назари шумо хуб вақти шумо рафта истодааст вақти шумо рафта истодааст не ягон ҷонвар не вақти шумо ба охир расид чӣ аст ба назари шумо наёфтам мако хуб шумо наёфтед хуб наёфтед шумо ягон вариант пешниҳод кунед беҳтар ай приказотон ако маъқул нашудост гапа хуб дар хонадони ҳама ҳаст ҳамин чӣ ман кӯмак мекунам биёвед дар хонадони ҳама ҳаст хуб боз як маротибаи дигар дасти худро дохил кунед вақти шумо рафт ором чӣ бошад ба назари шумо төлпаки нето төлпи дай зяйфу мепешад хуб телпак гуфтед телпак ҳаму фикратонро алиш намекунед не яко اون دفعه ایدش کردم نشد. تماشابینان عزیز یافتند اینجا ما تلپک را گرفته بودیم ولی افسوس اکنون من یعنی با من میباید که یک شرطی شریف جان با من پیشنهاد کنند اجرا کنم. خوب من خدا میگم شما انتخاب کنید. و تماشابینان عزیز من فکر میکنم این با من خیلی وزمین میفراید. البته قین است هضم کردن چنین فرمان ها. شما مغز میکن؟ اکو آوازی خره تقلید کنید. آوازی خره برای تید من سکون سب میتیم. یعنی 10 ثانیه. 10 ثانیه آوازی خره. من آیا امکانی دیگر یعنی عوض کردن رو دارم یا نه؟
не яко тамошобинони азиз, чун иштирокчиҳо амиро хостанд, яъне ман имкони иваз карданро надорам. Ва овози харро 1 2 3 бурафт ман фикр кардам ман овози анами харро медонед аз кинофилми операция И дида будам, яъне ҳангоме ки Нина ба хар менишинад, хар мегурезад, чунин овоз мебарад. Ман монанд кардам овози харро. Хеле хуб. тамошобинони азиз, барномаи мо ҳоло идома дорад ва боз як предмети дигар ҳаст. Инҷо ташаккур мегӯем ба Шарифҷон, шумо дарёфтед ва Муҳаммадро боз даъват мекунем. Каме ба қафо менигаред ва дар инҷо боз мо як предмети дигарро хуб мегузорем. خب محمد دستان خود رو با داخل انمی قوطی باز وارد میکنید و وقتی شما رفت چی باشد به نظر شما؟ طباقچه؟ نه طباقچه نه. بولی طباقچه همده؟ خب طباقچه این پریدمت نیست زیرا که این در داخل مچالکه دیست یا؟ خب مچالکه وقتی شما رفت و تماشابینان عزیز من 40 ثانیه وقت میدم، یعنی 2 карата من به اینا کمک میکنم. 20 نه 40 رفت ایستاده است. این گیرو میاد. نه سریوز نه خیلی. کودکتان رو به یاد دارید. کودکتان رو استفاده بردید. من کمک کردم. این پامپرس نه. خب پامپرس. بله من گفتم. خب. ما باید تگاش برستیم. خب باز داخل کنید وقتتون رفته ایستاده است. پامپرس یعنی یک پریدمت دیگر هست در داخلش. اگر یافتید دورنشان دارم. بله در داخل. یک دورنشان چیزی نقش نزدکام نیده. خب وقت رفته ایستاده است باز چیزی اکام باز نه پاسه. خب اکام سریوز نمیدونم زندگیست. دنی پاس نمیشه. اتجه پیام. چی در داخلش؟ من این زمینه نکن. Какашки зэмэгээ кун. Стоп. Короче, фамилия кам всем понятно мешает. И мало салфетки гирам. тамошобинони азиз, Муҳаммад дарёфтанд. Муҳаммад яъне дар инҷо памперсро фақат мало салфетки дар кор мешавад. Хуб, дар дохилаш чи аст? Памперси сони кӯдаке ваяш астаткаш. То ҳозм мешавад ку. Муҳаммад, биёед ин тавр мекунем барои боз узр мехоҳем, зеро дар ҳақиқат хандаовар аст, аммо он чизе ки Муҳаммад фикр кардан дар дохилаш набуд, дар дохили памперс сумалак буд, яъне суманак. Суманак буд. Пашти ёфтам ку. Хуб, Муҳаммад, биёед ҳарду яктаи интихоб мекунем. Яъне мо ҳардамо якто фармонро мегирем, яку ман иҷро мекунам, баъдан Муҳаммад розӣ ҳастед? Хуб, ман инҷо ба шумо гирифта медиҳам. Не, ман худам мегирам. Хуб, ман барои худам гирифтам. Ман шумо гирам. Хуб, шумо интихоб кунед. Не, ман шумо гирам. Шумо инро мегиред. Ва боз хонам ё шумо мехонед? хонед. Нашр дар шабакаи иҷтимоӣ бо ин матн мӯе зад кунам чӣ? яъне Муҳаммад Муҳаммад дар шабакаи иҷтимоияшон якто сурат, яъне сурат не балки нашр мекунанд, заметка мекунанд, яъне пост мекунанд, мегӯянд ки бачаҳо мӯямро зард кунам чӣ хел. акнун шумо омода ҳастед? ангушро ба бинӣ дохил карда акс гирифта дар сомонаи иҷтимоии худ гузоред. Яъне ман ҳозир лелакамро дар биниам мегузорам ва якто сурат мегирам. агар инҷо тамошобинон омода бошанд, сурат гирам шумо пост мекунед, яъне мӯямро зард кунам чӣ хел. Не, шумо заметка мекунед, ман сурат мегирам. яъне як лелакро ба бинид андохта ана ин тавр ман сурат гирифтам ва ҳатман ман ба анами суратро ба айни ҳол ба шабакаи иҷтимоӣ дохил мекунам. хуб, ташаккур мегӯем ҳарду. шумо низ нашр мекунед ва нашри худро расм гиред, яъне мӯятон айни ҳол сиё аст ва менависед ки мӯямро зард кунам чӣ хел.
یعنی رسم خود رو نشون میدید و همین در آخر ما در زمیتکا یعنی زمیتکاشون اسکرین شات رو ما نشون میدیم. тамошобинони азиз мо боз шарифҷонро даъват мекунем ва барномаи Wow Show Challenge 2 идома дорад. шарифҷон дӯсти азиз ба ақиб менигаред ва инҷо боз мо як предмети дигарро омода кардем. хуб ба шарифҷон ман фикр мекунам вақти на он қадар зиёд медиҳем. омода ҳастед? омода бошед гардед, тайёр бошед гардед. хуб тамошобинони азиз предмети мо омода аст. шарифҷон дастонатонро гузоред. 1 2 3 вақти шумо рафт. яъне 20 сония вақт доред. ҳар ду дастатонро дохил кунед. ба фикри шумо ин чи аст? ин нони хушк ако. дуни тавоқчами нони хушк. дохили тавоқча нони хушк. хуб хубтар фикр кунед. ман кӯмак мекунам ба шумо. чи аст? ё тахтачами ин зеб. хуб вақти шумо ҳаст. ҳоло мо кӯмак кардем, боз каме вақт додем. гизда бенам. хуб чи аст ба назари шумо? дутта вариант де. хуб вақти шумо рафт. чи аст ба фикри шумо? тахтача ако. тахтача. тамошобинони азиз мутаассифона ин тахтача набуд ва инро ман айни ҳол ба шумо нишон медиҳам. ин яъне сухарӣ ё ин ки булочкаи хушк, яъне нони хушк. шарифҷон боз ба доми як аҷоиб фаромадед, ба доми ман фаромадед ва ман инҷо ба шумо як навбатӣ яъне як фармони ҷолибро пешниҳод мекунам. ҳозир шарифҷон ба дӯсташон занг мезананд, сухан накарда. тамошобинони азиз, сухан накарда яъне гап мезананд. масалан шумо тавре сухан кунед ки яъне ё телефонро кушад ё ягон гапатонро гӯед. ба ягон нафар дӯсташон занг мезананд ва бо чунин тарз хуб ба кӣ занг мезанед шумо? дӯстам аминҷон бе. хуб ба дӯстатон занг мезанед. яъне ба рақамҳои махфӣ занг мезананд. шарифҷон бале ба рақамҳои махфӣ занг мезанед. хоб бисёр. алло. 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 ма шариф. чокнам. чокдан ако. инҷини гавзам ки. ма дастам ман гавзам. кайо кучи. кушт. ташаккури зиёд ки чунин шарти душворро иҷро намудед. шарифҷон ташаккур мегӯем ба шумо. анакнун муҳаммадро даъват мекунем. ман фикр мекунам ин охирин предмет мешавад ва ба тафо нигаред. хуб лекин тамошобинони азиз як чиро гӯем ки дар охирин шарт яъне 20 сонияи расо дода мешавад ва дигар сонияҳои дигар дода намешавад. хуб муҳаммад менигарем ба ин ҷо. хуб ба шумо ровна яъне раб расо 20 сония дода мешавад. тамошобинони азиз агар шумо омода бошед, лаззат бурда истода бошед, 20 сония ягон дақиқаҳои дигар мо вақти изофа намедиҳем. омода ҳастед? хуб 1 2 3 вақти шумо рафт. бол тавоқчи. бале. хуб ба назари шумо чӣ бошад ин? 4 3 2 1 0 вақти шумо рафт. чӯмоқче? фикри худро тағйир намедиҳед? не сахт фоиз чӯмоқче. тамошобинони азиз дар дохили ин тавоқча чӯмоқча яъне ер ёнғоқ мегӯянд ёки чӯмоқча мегӯянд. шумо дарёфтед анакнун бо тантана ба ман як фармони ҷолиб. дандона накушода якте суруд хонид. ини абросони гуром монид. суруд чӣ хела суруд бошад? тангои хонид ако. якта не суруди эронӣ шумо суруди эронӣ. эронӣ
дандонки не яъне дандонро наканда мимике марама ҷонам бош ношрору дор куҷо надоре ҷонам бош роҳнавоён куну ин моҳи шаби тобонам бош ҷонам бош шуд экосур виши ва тамошобинони азиз инҷо шарифшонро низ даъват мекунем ва ҳама ба тамошобинон муроҷиат мекунем ки барномаи вавшови мо челленҷ ба охир расти ва қарсакҳои баланд мезанем барои иштирокатон ташаккури зиёд мегӯем ташаккур мегӯем ва тӯли ин лаҳзаҳо тӯли ин соатҳо бо шумоён будем ман ровӣ карими улдашӣ ва инҷо шарифҷон ва муҳаммад гумон мекунам ки ана ҳамин барнома ба шумо хело писанд омад фикру ақидаи худро зери комментария гузоред ба канали мо ҳоло обуна нашуда бошед обуна шавед ва мо боварӣ комил дорем ки дар нашрҳои оянда боз чунин челленҷҳои ҷолибу ғароибро манзури шумо мегардонем то барномаҳои дигар хайр шоду пирӯз бимонед. Подписывайтесь.